Салом алейкум мардум, подписчикои YouTube канали Топ Мошиноҳама, касасозани хубе меган ку хулаҳои баланда бигардем бо кам ҳавогирӣ мешавем, бо мотиватсия мешавад корда. Хулас бардаро масадқа хай кам шӯхӣ мекунем. Мошинбозори шаҳри Душанбе дар қарор дорем бардаро. Мошинои нархҳои дастрас, арзон, арзанда, партагин бидурен шумо тамошо кунед. Бардаро шумо фақат яхе так лайкҳоро мезанед, қарсак шербачаи ду тараф мешавад. Чанқа лайкҳо зиёд шид, чанқа гуфти гапҳо комментариҳо зиёд шид. Ҳам қасаратса мекунем мошинои нархҳои дастрас, арзон, арзанда, партон. Бардаро масадқа чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старт бозии бурднок рафтестай миқдори чиптҳо кам, шанси бурд зиёд. Сеташои ҷоиза 120 конвертори пули болои и кадоме 10 дона чипта қати фарқ надорад кадом шои ҷоизаи мара бурд мекунад. Дар болои мошинои як айфони 17 Pro Max дига туҳфа карда мешавад. Бардаро финал до 3 рӯз паси дига монда, бидурен ҳама касе атака кунен, як газават дига кунен. Рақамои WhatsApp осонай 556 320 салонай чекта парто танота автоматик иштирокчии бозӣ мешавад. Диди ки яка сечкачаи пеша то дари хуната овардум, мондум зиндаву сарбаланд бошем, рафтем. Бардаро боз як Opel Astra хечибек солаш 2006 мотори 1.6 инжектор мошин гарени зурай бардаро ҳами аз барои савоб бренд якум очрат кадоме мехарам мошин зурай плюс арзанда ба фикрум якум очрат барин 4 дискаи прасвемро дур дангалак нен 4 дискаи selection бизан ки мошини 70000 авто марама дулати тараф тана шак раска талаб нест бардаро ба шака ҷоно гузарем. Марам олати тараф, як олати тараф мебинем. Атсекои қафош нозада бардаро марамад олати тараф. Мошин ана бензини холӣ тағорош нозада. Марамад олати тараф об ё капоча бардоштам яка. Салон энҷои бидай бардаро марамад олати тараф потолок тоза. Марамад дар пеш электра, шток прибори колсадор, коробка механик, кондиционердор. Кондиционерш кор мекунад ака? Бё капоча вардор ака. Амира 4 диска назадин ака я бора бозор дурори. Мотор 1.6 инжектор фуки мошин. Нозада стойко ҷошда чашковаред нест. Кунатишам навай. Наш боша бардор 66000 сомон боз муомила мешава. Рақамота бугу ака. А? 2 36 78 41 марама рақаму зер навдай зан зай алоқа дабрем. Бардаро боз як Opel Astra хечибек солаш 2001 полни наваро тоза бардаро дискачои selection як сола ҳуҷҷат утилизатсия маш кардаги тайёр сипсиё танаша неки ҳамин русия макамон фақат ами даётон боша Astra мепартом Astra қимат дар таво ҳам қимат мефурӯшад ҳам мошинои зур айгиҷо меёва бахдома ҳайрон мешавам. Атсекора бинем бардаро қафош нозада хай меҳнат мекунад ошаваша мошинои тоза кузовш тоза эра бинем бардаро чӣ лаганаш тоза зеби мошин тай навес дора бардаро марамат олати тараф умуман ягон грамм кор надора мошина марамат олати салон то унаш овара то дираму балкаш ҳамаша мекунам ёра мемона мошина хай ситхан меҳнат мекунад. Дар пеш электрорегировка бакои ду тарафа мултирул коробка механик кондиционерш кор мекунад гуфтан ана бо чиай 4 балнак шнау бё капоча кшо оҷдавла бё да капоча кшо марамат ҳолати фартуки пеш мошин нозада топлон бош бардор ака бардор чашко кафидаги нест марамат ҳолати фартуки стойкои анҷуноно ҷошда дидесен нақш боша бардаро 75000 сомон боз муомила мешавад. Раис бё номеро табгу раис ҳаму туғрия 556 40 31 31 556 40 31 31 марама рақамо зери навурдай зан алоқа дабрем бардаро як ча пешакито мугум агар мошин қиматам боша беҳиматай бардаро неки 100% мефурӯшад дар бозор мефурӯшаш бе сиёнка бе ягон чи просто меҳнати зур мекунад зур тайёр мекунад мошинро ошаваша рақамои ака зер навурдай хайдоро бошен хай алоқа дабрем. Бардаро ҷон зоте Т700 полни танировка ҳуҷҷат утил ҳамаш кардаги тероз як нархи дастрас мепартоем. Солаш чандай 2017 сол бардаро истеҳсоли хитой мешавам бардаро ё марамат ҳолати тараф боз намедонам дунёро ҳами зоте гирифтам харидеси янай мардум
4 гуштела бдай. Дари қафо электропакет бардаро, савети мандаринский свет бардаро. Панорама full комплектация дошта, то подножкош мебруя бардаро. 4 дар электро, блокировка дар, регулировка бакай, ду тарафа мультирул. Ха автомат мешан, режим важный, комплектация самолет бардаро. Ария тера бугуй пага мешава. Абио моторчан як гашта? Як гашти турбо бдай бардо, хай ҷо ҳама маҳкама. Наша чанса? 105. Қимат нест 105. Хайна 105 айноми канал мо биё обязательно муроҷиат кунед бардо 105,000 сомон боз муомилаи конкрет намешава. Рақамо табугака 987 64 4064 марава рақамо зер навда алоқа дабрӯй. Ассалому алайкум мардуми YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошен. Ман ҳазор раҳмати калон то мегум барои дастгирӣ ба ин дараҷаи беҳтарин то бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо сарбозии бурднок рафтесак ки миқдори чиптош ай ҳама ками кам аймоай бардаро ҳам бо шанси бурд зиёд ай бардаро масадқа ровна 2 рӯз пас финал аниқ мешава бардаро метонед айҳози чиптоотона харидорӣ кунед. Рақамҳои WhatsApp бениҳоят осон аст зери наварда пеши мошино дам ҳаст 556 320 салон аст чек тапата автомати иштирокчӣ бозӣ мошед нархи як дона чиптаимо 45 сомон ай 10 та бигирен якта туҳфа. И 10 донагоҳи шумо бо бугум ки призои хича дора яъне чӣ дора бардаро кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунад бардаро фарқ надора кадом шоҳҷоизаи мара бурд мекунад дар болош як iPhone 17 Pro Max дига туҳфа карда мешава бардаро ҳамин навори мора ба камиш тай 10,000 одам на 10,000 одам не ҳам 1,500 одам ҷош дар нахери ядонаи чипта бихара пага да стоп чипта мешава бардаро пагаи дигаш да бардаро 100% бозира мегзаронем. Хулас дар бораи мошино як маълумото метун бардаро нигоҳ кунед сечкачаи пеши бозора хоҳиш мекарда ина марҳамат абиё мотор ди автомат комплектация элеганс абагрев сидени лобовой блик ҳуҷҷати солона утилизация задни шторка фул шад 4 дараш электропакет ай сиданча хоҳиш мекарда ина ҳар даф састафо алиш мешава бардаро сидани пеши бозор бардаро сиданча гарени тоза пеш қафош нозада чашкош тоза кадом ҳама чизе бурд мекунад то зира медонед ки раҳмат мора мегам ба кадом ходи барои ки мошинои зур менахе мусурка намемону ини ваз 2107 ки дидесен солиш 2011 32000 общий пробег дора родной краска родной деталай бардаро гарени камгаштаги бардаро масадқа бо дискачош хичо медонед ки ай 5000 сомон болай дискачои размери 16 торс ин хеле кашол пашолош нест бардаро мардуми YouTube кадоме нами шоҳҷоизои мора аятеш кадоме бурд кунад дар насиби кадоме боша агар мошино маъқул набошад он 100% ҷош да биёем пулша мегирем не ки ман боварии комил дорум бардаро шумо ин мошиноро намефурӯшем барое ки ҳар як тай орзуи иш шумоай бардаро ба ҳамин хотир салом бинависен чектон апартен автомати иштирокчӣ бозӣ мошен бардаро дарши навори мошинбозора тамошо мекунем лайкҳо дастгирӣ бардарои ман фаромӯш намекунем ман ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгиритон барои диққатон рафтен навори мошинбозора далчи тамошо мекунем бардаро бачаҳо кемри ди хоҳиш кардан на марҳамат солиш 2011 чанд моҳагӣ 8 моҳагӣ пашти бигем 2012 хулас мошин рестайлинга эскай тозаи бардаро марҳамат ҳолати тараф нархи дастасай бардаро марҳамат ҳолати қафош як ҳолати ана салон шонед дарои қафо электропакет марҳамат ҳолати салон потолокш тоза 4 дар электро як тарафа мотиру коробкаш мушафтан монитори андроид бардаро калид боше старсоб калид дошта задни вид камера барда 158000 общий пробег дошта бардаро скаменко лифт люк абиё мотор тимболи 2.5 хадавои бардаро ҳолати фартуки пеш стойкои ланҷононо ҳама ҷош да бардаро бахшакоя тараф меснед нақш боша бардаро 116000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака 988 19 00 88 марава рақамо зер навода занзай алоқа дабрӯй бардаро Toyota Venza соли 14 яка 11 шаё 2011 сол бардаро таъриф ҳуҷҷатош чанд қай 8 моҳи дига Toyota Venza бардаро хайдоро бошед алоқа дабрӯй на марҳамат ҳолати тараф бачаҳо бениҳоят хӯриш кардан марҳамат ҳолати тараф 2011 буда яка хулас як ҳолати салон шонед салон кожни салон марҳамат ҳолати салон панорамадор бардаро фул комплектация 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат абагрев сиденим то ҳама чизои заводскои худаш бардаро скаменко арди тараф лифт
Райс стоишь апусака. Объем мотор 7,6 цилиндра бардаро. Ола тифартуки пешиш но зада бардаро. Оджира доведеше чорведеш. Чорведеш я. 7,6 цилиндра бардаро, чорведеш де бардаро. Наш боша бардаро 135,000 сомон боз муомила меша. Рақамо табугака? 900 13 40 33 мараван рақамо зер намуда занзан алоқада бурӯй.